сари моро аҳамият наметем, камкам хеле валвал дора. Вообще чанд сум расход мекунем барои як роликтон? 10,000 сум расход кардем. 206 подписчик кардем, ва чӣ хел фурӯхтем, ки нафурӯхтем? Диемаш метарсам. Дахтада Намезеба. не. Дахта медона ки ман зан дорам, ман оила дорам. Ба худо ман шок даям. Сабаби Россия омадаантон соли 1900 гуд. барон ё ки сиван? Кай берӯз. Ман чизе аст открита мегӯм. Чӣ ба аксарияти ҳамин реперо, блогеро, овозхоно бисёртар рози Москва омадосиян? матбуки Абдурозиқ дар дасти ман нест. Ман Абдурозиқа прикол кардам. Мардам қабул кард. ҳоло шумо метавонед дар ҳисоби ҳамин блогеритон ягон хона ё мошин бихаред? 15,000 20,000 тоҷикӣ ва хона дар мош 8 миллион шид ғолиб. Духтарое ки ранги тан вообще бачо да маъқул нест дар ҳамин соҳаи интернет. Азиквайн ё ки Марс? Айзикван додарай як камерам ба тева ҳуём ка. Абу ё Баха? Акай абу гарени бадай. Лайк комментар. Баъд гуфт ғолиб Давид Нябусён агар. Гуфтам чӣ ба? Гуфт Давид Нягу Нябусён. Охи ман авдалбӣ нестам. Баҳора ё Чериш? Баҳора хоҳаракай. Мадина пага видео ман фасон накардам. Меҳр камай нест. Ама да комментария бинависен акай ба Баянс интервю бите. Ассалому алайкум акай Ғолиб. Якум савол, шуморо албатта ҳама мешиносад, як бори дига хуб мешуд муаррифӣ кунед худтона. Салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум подписчикои ба Баянс продакшн, бародарое ки моро тамошо мекунанд. Ана сари моро аҳамият наметем, камкам хеле валвал дора. Ҳиҷома кагием. Чӣ хеле мақсад бояд баня накунӣ аз се рӯз барои сармон валвал мекаги аввал бахшиш. Номи ман Мусоев Ғолибҷон Шамсдинович 27 сентябри соли 1900 гуд. Саволи дуюм. шумо аз чӣ сабаб блогер шудед? Сабаби блогер шудан ака ҳар як кор ҳар як чиз сабаб мешава. Аввалаш Худои меҳрубон кор мекунам. Гуфтам дар бисёр интервю гуфтагӣ будам. ҳай кор мекунам хе ҷуром гуфтан ки биги ака я валовел ки бар хеле навзи хидмон як ҳурработ ки я валовел ки яке мешава. ҳай мардам қабул кард. Ман дигар задни назем, қафо назем, ҳаракат кем. хай ҳаракат кардем, бисёриҳо мешинохтагӣ шудан, як гала подписчик дорем. ҳоло чанд қа подписчик дорем? 206,000. 206,000 дар Инстаграм. Хуб. YouTube канал нав як канал дошта будам, уро фурӯхтам 206 подписчик дар Инстаграм 206,000. 206 подписчик кардем, ва чӣ хел фурӯхтем, ки нафурӯхтем? Пешинаш 25,000 бод фурӯхтам. Иша нав мекардам. хуб сабаби Россия омадаантон дар чӣ? дар квартира будем, дар пединститут буд квартирада будем. баъд ҳама хеле шиштем, ҳама хеле шаҳр бозӣ рафтам. Хеле баъд акай берӯз барон теҷеки салом алейкум ака. ҳама хеле суҳбат шид. Юсуф гуфт ки нака гуфт. Пота гуфт бачени курпа дароз ки гуфт нака. ҳама хеле спор кем бой додам. Гуфт ки приказ ман гуфтам любой приказ дар розиям. ҳама хеле гуфт ки бира билет багӣ гуфт Москва бира. хуб сабаби омадани шумо аниқ шуд. як саволи дига. Чӣ ба аксарияти ҳамин реперо, блогеро, овозхоно бисёртар рози Москва омадосиян? Сабабаш
тоҷикистон дига кор нест буд шидама коро ба худо сабабша намедонам ира сабаб ира ма як чизам мегум ами акай далерай ко бабаянс ами акай бабаянса хча бишнонена савол истаги ҳами мардам чӣ ба Москва омадеста ҳай намедонам может бисёраш ина миян консерт метаван хай бисёраш кор мияна лекин мо мерем мо хела кор кем ба фикрам бабаянс ҳола худаш ба худаш савол метавад ки чӣ ба ҳамиё мебиёянд бачаҳо як савол ҳами интервюе ки оз ма додестам ҳами ҷое ки ма шиштестам ҳами ҷаданеви ягон ҷои дига да ҳама каса дар комментария бинависен ки бабаянса файрод кинен интервю бита илтимос дар комментария бинависен интервю ҳамо акара ҳама ажда дора дар ягон ҷо интервю додагӣ нест ман мехоҳам ки интервю бита шумо дар оянда ягон нақша дорем ки ҳамин кортона иваз кинен мақсад блогерӣ не ба ягон кори дига машғул шавед пулдор шам басш мекунам хуб ҳоло шумо метавонед дар ҳисоби ҳамин блогеритон ягон хона ё мошин бихарен ё харидагиен не наметавонам ба о хотире ки бачаи калони хона маям як дуюм да оила як мақсад додарои ма ҳамаш студентам галауни ҳам калон маям зиндагиро ма пеш мебарам ман фикр мекунам ки аки намедонам имрӯз пага чӣ мешава ҳамин едини зиндагӣ хонаро ман мебарам худат медонӣ ки одаме ки зиндагӣ хонаро пеш мебара 1000 10000 3000 сум ҳечӣ намешава барои як продуктои хона ё барои як чиз ба фикрам ки ҳама фаҳмид мақсад лекин хай даниё чархи фалака ин пага бо диди ки 8 миллион шид ғолиб 9 миллион шид насиб ждад мекунем ғолиб бо 15000 20000 тоҷикӣ ва хона дармош и даниё отписаться лайк комментарий сторис ай ҳамада инаме расходи зиёди барои видеотон кардагӣ чанд сум шудагӣ расходи ай ҳамада суми бисёр расход кардагӣ барои як видео вообще чанд сум расход мекунем барои як роликтон агар қатъи монтажёр ҷангат шава ва разборот шава может дар як видео 10000 сум расход кунем может 20000 расход кунем барое ки миёем мефаҳмиди миёи монтажёр штагӣ ай фаҳмиди инам штагӣ баъдам видеотро сёмка карда мефаҳмиди миёи мешини ака баги овод биёрам уш мехӯри ака ягон чиз биёрам мисол ака ма ҳамин мезора фаҳмиди акаам видеои мара монтаж ки илтимос наира нахел ира охел ки мешава ки заёб мерае акама на қапулот метам бё бирам видеои мара сёмка ки бо мегам ада пул дар кор нест ҳамеша баъд бисёр дар видео расход мекунем не мақсад имина ҳамин чи шумо да опити шумо да не ма расход кардагӣ не ами видео мекунам уқа расход надорам ба ҷабраш 2 саат 3 саат 4 саат 5 саат ами то 1000 тамом ҳамин барои сохтани контент шумо да илҳом лозим аст ё ягон сценарист бигем чихе хитон ай пеши хитон менависем ами видео съёмка кунӣ мерае ко ами вақтат хуш боша фаҳмиди ами вақтат хуш боша 10 та видео мекунӣ фаҳмиди данат гиз мерае ко хуш боша мақсад дам мегирӣ фаҳмиди видео мекунӣ съёмка мекунӣ фаҳмиди не ки биёё сарат вайрон бихези бурай то саҳна кардестай не ки дарунат зиқай хуб саволои хеле спокойнера буд кардем ага камтарак саволои хеле грубияна груб нестан камтарак одама чӣ мекунада камтарак ҳаракат мекунем ки чӣ кунем масъалаи ман наметонистим ин савола натиям ба фикрам я тоқа ма комментировать накарда будам ҳамин чира масъалаи ноутбуки Абдурозиқа дар дасти шумо дида будем дар прямой эфир чӣ гуфтанӣ ҳастед макбук
мара бисёри бародарон нависондан ки абдурозиқа мақсад хелкай абдурозиқ қавхелкай ман прямо эфир дам аму ҳазла кардам шӯхӣ кардам хайма хидма уқа юмористам намегирам уқа приколистам намегирам хайма ҳама хел шӯхӣ кардам хел ҳазл кардам матбуки абдурозиқ дар дасти ман нест ва ма барои абдурозиқа видео обращение накардам ман накардам ма абдурозиқа прикол кардагим ман абдурозиқа шӯхӣ кардагим и абдурозиқ худаш медона ва чӣ гуфтанем ҳамун пеше ки мо мешиштем мехестем мо ҳама хел приколорам қатъи абдурозиқ мекардем ҳама 100% матбук компютер дар дасти ман нест ма ин масъалада бо мегӯм ки дар дасти ман нест хуб пиштиам матбук телефон ай дастам гирифт ака берунай шӯхӣ умуман ҳамин ҳодисае ки шуд байни барону абдурозиқ шумо чӣ гуфтанӣ ҳаст ягон гуфтанӣ гап монд уже то амирӯза фикри худо набигер мақсад ба худо ман шок даям ман намедонам ман ҳами чезда ку мондам нами хели нами на иса на уса ҳамин дам хе мондагиям барое ки ма ҳамун дуруне ки абдурозиқ акай берӯз мерафтану меомадан ма қатъи ман асос қатъи юсуф будам қатъи собиров ман мерафтам меомам акай берӯз акай мақсад абдурозиқ додари акай шӯҳрат ман ҳамун дуруни ҳамодам мешиштам мехестам фақат ман чира дидагӣ будам ҳурмати акай берӯза ки абдурозиқа мекард ман ҳамун чиза дидагӣ будам тамом дар миёни ҳозир блогеро модда шудагия менеҷер доштанд шумо доред менеҷер инами қамегу ман менеҷер надорам як дуюмаш метарсам менеҷер бигирам сеюмаш ҳамяе ки ягон менеҷери хуб боша ҳамиди пожалуйста менеҷери хуб ҳамиди хеле хуб уже мардум ба фикрам фаҳмед менеҷери хуб боша шутоби ки ҳамин чиза кина барои рекламам худам медавам барои видеом худам медавам сценариям худам медавам худам вақт меёбам худам ҷавоб мекунам худамам як дуюм бисёри ҳолат дар соҳаи ана ҳамаи блогерӣ мара хеле контрол мегам баъзе вақт меқапаку ами собиров кардагиай ҳамиди баъзе ҳолат ма қатъи ҳама одам разбор мешидам ҷанг мешидам ҳама одам айма майдай мара рост мемонд ҷанг мекард ки та не кора накард та нав кора накард леки омад гуфтам ки ва беки ҳамин одам ба фоидаи ма мегам рост хай як савол ин савол ай бигем номи хидмай личный шумо чӣ фикр доред нисбати духтарои блогеро духтарое ки блогер шиданиянд или шидагиянд уже накунан ами чиба як савол духтара ман фикр мекунам намезеба не чхел бугум як нафар қатъи агар ҳамун духтар видео куна можно мнение ма ҳамия ино матна агар мегум адина нигоҳ кун ман қатъи як духтар видео мекунам мерам қатъи ҳам духтар видео съёмка мекунам 10-та 20-та 30-та допустим 50-та видео қатъи ҳам духтар ман съёмка мекунам ҳамун духтар фақат қатъи май правильно ӯ духтар медона ки ман зан дорам ман оила дорам ман одама мақсад қатъиш ягон чи ман одама нигоҳ мекунам мо мақсад кор мекунем правильно пагая одам ҳамуро агар гирифтанӣ шид аввал мия айма вопрос мекуна ки ака ҳамун духтар чӣ хелияй хит кардӣ ман мегӯм ки ҳамун духтари хуба ё духтари ганда едини қатъи ман видео мекунад амма ботра гуфтаестам ки ягон гап не ман просто ман фикрто напурсидам ман медонам ман фикрто напурсидам як духтарое ки ранги тан съёмка чӣ хел бигӯм духтарое ки ранги та ҳама истеъдода доранд кор мекунанд бикунанд барое ки доранд ана духтарое ки ва вообще бачаҳо дар маъқул нест дар ҳамин соҳаи интернет лучи накунанд инстаграмошонро удалит кунанд ҳамиди мана
ба худо бачаҳо худтон медонед ва бисёри бачаҳо ҳурматат мекунанд нағзат мебинанд айсоби чӣ айсоби хеле зур бозӣ мекунӣ на با خوجندی تمام так набошад ҳозир хеле саволои кӯтоҳ ҳастанд ку блиц саволо ё шумо якчиро выбор кардан дар кора зебоӣ ё доноӣ доноӣ маоши зиёду кори дилгиркунанда ё кори ба дил маоши кам кори ба дил маоши кам истироҳат ё ин ки кор фақат кор ман фикр кардам аз мага фақат истироҳат як камерам ба тева ҳуём ка шӯрбо ё ош мастова ё шакаров шакаров ё қиритов арара ҳардаш чи аралаш намолак румол намолак пешпандак фартук қаҳва ё чой комша биёрам кофе ки мадина мекуна китоб ё филм бисёртар филм ютуб ё инстаграм карлён ё кисиван ҳарду шакан барон ё кисиван ҳарду шакан азиквайн ё ки марс азиквайн дидаӣ айзикван братишкай айзикван додарай айзикванам медонам шӯхӣ мекунад ман як гап бугум худат медонӣ чиро дидай мо як ҷое будем мо як хонада зиндагӣ мекунем як хонада мехӯрем як хонада мешитем ҳамаша нағз мебинам ҳамаша як медонам ҳамаша ба худо ҳамаша як медонам ба номи худо айзикван додарай айзикван пацанай представить мекунӣ марс амғали май фаҳмиди марс қати ма ранги медони рафиқай ӯ ранги додарай фаҳмиди мара ки рафиқи додар ҳамаша ба худо ранги рафиқ медонам ҳамаша ранги ошно медонам акай далер акай абу ё баха операторои ба истеъдоди бабаянс продакшн ки мақсад благодаря ҳамаи одамои ина ман мегӯ мегапа благодаря ҳамаи акай абу акай баха бисёри блогерҳо видео доранд контент доранд контентшон мебироя раҳмати калон ҳамаи одамо да лична айнои ман блогерҳо наган даже худам мегӯм савол ябор гапте абу ё баха گفتم او رحمتی ما هم گیریم هردش لخچه خوب آخرانش بیس ما باید این سوال دا جواب تمام با خدا بهترین انسانن با نامی الله قسم بهترین انسانن بهترین کامراچیان بهترین معامله را دارن гарени дастгирим кардагия акай баха ман медонам кори акай баха гарения акай баха кори зур мекунад суратошона бимонен акай абу ман якум рӯз ёмам вақте ман кора қати акай абу сар кам гуфтам ки акай абу ман вақте қати кора сар кам вақте то видеои маро сёмкара мекунам профессионални камера ки биёям ман дига намекунам даже акай абуро шӯхӣ мекунам беҳтарина ҳами группаи бабаянс продакшн мардак бори гаренияй раҳмати калон корш тозай гарени бадай ба о хотире ки акай далер акай бабаянс мегем бародарон номи асосии ҳами акай далер меган бо акай бобоҷонам немеганаш биё лучи акай бабаянс мегем сахт мекапа гуфти гапам лаҷума қапидагиям хел майли охиронаш баҳора ё чериш как блогер да бигем чериш чӣ ба баҳора не меҳр камай нисбатш барое ки ман хел кардам аз баҳора мега биданам апа мақсад сценарияи филми моро худа нависондагим дикам терпати бисёр штагиам бисёр хистагиам апа шумо баҳора бахшиш
بگیریم بخورین تمام. بگیریم بخورین. بگیریم دلیت کنه. باورا خوارکای. یک سوال نیچای نپیدا شد. ای طرفی یا آدم مقصد یا آدم ممکن او سوال بتون شما خودتون خید کنین. ای طرفی که یا سوال وقتی یکم اومده بودین همین مسکو تویست همی دوفو نو اومده بودین یا دو روزه بسیار شبا میگشتین در بیرون. حوزی چی با نمیگردین شبا؟ ای بلا اکای بابایانس سوال اکای بابایانس برادرو پیشکی بخشیش میپرسم نه که سوال اما چوت که جواب میتم این سوال اکای بابایانس ما در دودگیای وقتی که ما اومدم ویدنیا کوارتیر سینمات که خیلی را میشتیم بعد ای باید در روز گذشت شبو پر میگشتیم خیلی موین بعد میگشتیم هم خیلی بعد زنگ زد گفت غلیب سازی خوبی گفتم میشوه که سلامتیت خوبه ما تلفون قطعی اکای بابایانس گفت بعد گفت غلیب سازی خوبی گفتم میشوه گفت گیجاده گفتم که اکا همی ویدنیا دیم خیلی موین خونه اکامیم برای کار چق میکنازی میگرده میریم ساعت 11-12 شب بعد گفت غلیب داوید نیا بسیار نگرد شبا نگرد گفتم چی با گفت داوید نیا گفت بسیار بعد ایستادم فکر گفتم وا این سوال ما را داد آخه ما عبدالبی نیستم ما خداش اگر مردکم را میگردم جنس مردکی چی با ما را خیلی سوال داد بعد ما مرس گفتم مرس اکای دلیل ما را اوتاری میگه گفت خیلی ورادی آخی عبدالبی نیست نگه چی من سوال دادم من سوال ندارم من نمیدونم تا حاضر هم سوال هم میگومش جوابش نداده اگر همین روزی آخران حیاتتون باشه چی کار میکرده؟ بپشه پال نیستی روزی اخیرانش باشه؟ پال نیست اول اخیران روزی حیاتتون باشد ماجد فقط گفتی گپا به دنیا همی چیز خیلی خدا را زوره میکنم فقط در یک چیز افسوس میخوردم نه چی؟ ای ما یکو نشانه نیست یعنی؟ فرزند چند سال شد؟ حالی 1 سال 4 ماه شد اولی بر وقت نه؟ نه بر وقت نه مثال هست سوال دادیم فهمیدم نشانه نیست همین نامی نیک بمونه فرزنده به فورات میگن که انسان خوب نه همین از سوال کنم میگن که فلان آدمو نمیبرن مثلا یگانه چیزی هست که یادت میکنن همون چیزه لکی میشوه ما دلشکسته نیستیم اگه این سوال که دمی مبابت دادی فهمیدم یگان چه سبب شده میتونه که شما همین روز بگیرین اینستاگرامتون رو دلیت کنین و دیگه اینستاگرام ندروین فقط یک چه سبب شده میتونم اینستاگرام رو دلیت میکنم یا ما ویدیو نمیکنم این سببش همه میدونه گردنی کج کردن در پیش منتجی رای با خدا پای چیزا همه یاونا میدونه اکای دلیر اکای بابایانس همه چیزا هم گفتم که اکا یه دینی چیزی که همین مشکند همین چیزه تمام دینا ما یک خدا را شکر تن موسیقی خدا را شکر حق المسلم ما لبای وریم ویدیو میکنیم لبای وریم ما ایده میتونیم ما ایده که نفتیم و کسا میگیم که ما ایده بته نه که ما فقط دایدم هم کاملا چی اکا ویدیو رسیون کنیم اکا مدینه پگا ویدیو من فسان نکردم زاتو با همون فسان نکردگیم ویدیو میکنم هر روز اینم خاکی ما چیزی هست ادکریت هم میگم تمام میتونن با بلوگرای نو توکا آدمایی که بلوگرایی که سرکرده استن یکو مسئولیت بدن خیلی مسئولیت کوتاهی که پال نستو دیاتشون بمونه تا آخر شه همین جنگ میرای ای خودت باوری نداشته باشی نره تمام فهمیدم بچه ها جنگ میرین ای خودت باوری نداری نره نمی قگب فهمیدگی فهمید یعنی که اگر باوری نداشته باشی که همین کار ایودش میبروی نکلوچ سر نکم خیلی بله تمام و دامی برنامه یک چیز هم بگم
بسیاری برادرایی که در مسکو بودن فریادم کردن که اکا بیا بشینیم، بیا اکا صحبت کنیم، بیا اکا چخ کنیم. اومدن نتونستم. سببش همینه که مزه کمتر گرفت، مزه گرمی بد گرفت. در مبین کسل شده بودن؟ تا زیر مزم نیست، هیجامه کردم با رفتم که یگون چی هم نمیشوه. بفهمینده بچه ها همه صدای اگه رحمت کلون برای مقصد اینترویو دادگیتان ای نامی مقصد باباینز پرودکشن خوش آمدید یه بار دیگه. رحمت به ما بگم هزار رحمت بر کارگرای باباینز پرودکشن که ما را قبول کردن. هزار رحمت با اکای دلیر با اکای باباینز که ما را حرمت کردن، واجد کردن، مقصد قدردانی کردن. هزار رحمت. خیلی کار کردیم. انشالله که روزای خوبای پیشه. هزار رحمت. با گفتستم که در بین همه کارگرها چی چیزی گذشت، چی چیزی که رفته، چی خرسندی و چی جنگ یگون گپی ناجا و بزه پیشه که با اینا دست نمیدونم عذر بخشش. گفتی اکای بیروز بنده شیر خام خوردگی بنده بی خطا نمیشه. زنده باشم. با همین برنامه ما با انجام رسید. اما در کامنتر بنویسین اکای باباینز اینترویو بته.